рӯзи якшанбе дар як паёми телевизионӣ Роберт Мугабе гуфт ки сарфи назар аз тақозоҳои мардумӣ ӯ аз мақоми президенти Зимбабве даст намекашад. рӯзи якшанбе ҳизби ҳокими ЗАНУ-ПФ ҳамзамон бо ихроҷи Мугабе аз сафҳои ин гурӯҳи сиёсӣ талаб кард ки рӯзи душанбе истеъфояшро эълон кунад. Мугабеи 93 сола ки сар аз замони истиқлоли Зимбабве дар соли 1980 ин кишварро сарварӣ кардааст, чизе дар бораи барканориаш нагуфт. ман ба ҳайси президент ва сарфармондеҳи нерӯҳои мусаллаҳ мушкилиҳоро эътироф мекунам. бовар дорам ки онҳо мушкилиҳоро бо нияти нек ва ватандӯстона бо орзуи назму суботи кишвар матраҳ кардаанд. Мугабе тасмим гирифтааст ки моҳи оянда анҷумани ҳизби ЗАНУ-ПФ-ро раҳбарӣ кунад. ин суханронии Мугабе сиёсатмадорон ва шаҳрвандони оддии Зимбабверо нороҳат кард. аз эҳтимол дур нест ки акнун маъракаи импичмент ва ё барканорсозии Мугабе роҳандозӣ шавад. раҳбари мухолифини Зимбабве Морган Цвангирай аз он нигарон аст ки Мугабе мардумро ба як роҳи пурхатар мебарад.